вақте кирдорҳои пинҳониву ҷинатӣ ошкор мешаванд, боиси андӯҳу нанг ва шармсориву сарафкандагии афроди ҷинатпеша мегардад. мероззода покиза соли таваллудаш 1988 сокини шаҳри душанбе ки мехост мақомотро ба гумроҳӣ бурда аз ҷавобгарии ҷинатӣ пинҳон шавад, дар натиҷаи коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи кофтукови ҷинатии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе ва прокуратураи шаҳри душанбе ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинати одамкушӣ дастгир гардид. Номбурда санаи 28 январи соли ҷорӣ дар заминаи хусумату бадбинӣ Ҷаъфарова Зулфия сокини 62 солаи шаҳри Душанберо дар манзили истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи деҳотӣ бо роҳи буғӣ кардан ба ҳалокат расонида ҷавоҳироти тилогини ӯро тасарруф намудааст. дар манзили истиқоматиаш баи Зулфия мо барои маблағ баҳсу муноқиша кардем. маблағ 2200 сомонӣ ҷанг шудем, ҷангу ҷанҷол калон рафт. ман дар сари ғазаб қар худам нафаҳмида худман риоя накарда полишро гирифта вайро буғӣ кардам. чуноне зимни тафтишоти пешакӣ муайян карда шуд, баъди анҷоми кирдори ҷинатӣ гумонбаршаванда Мироззода Покиза худро низ заҳролуд вонамуд сохта бо ин ҳиллаву макр мехост аз ҷавобгарии ҷинатӣ пинҳон шавад, вале маҳз малакаи баланди касбии кормандони милитсия ва прокуратура боис гашт ки парда аз рӯи аъмоли пинҳониву ҷинатии Мироззода Покиза бардошта шавад. акнун ӯро мебояд барои кирдорҳои ҷинатии содир намудааш дар назди қонун ҷавоб гӯяд. вобаста ба ҳолати марги Ҷаъфар ва Зулфия Ҳусейна, парвандаи ҷиноятӣ бо аломатҳои моддаи 104 қисми д банди и кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати Мероззода Покиза нои ҷомӣ оғоз карда шуд. айни замон гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. тафтишот пешакӣ бо парвандаи ҷиноятӣ идома дорад.